салом дӯстон, имрӯз мо бо ҳамроҳии шумо вобаста ба мавзӯи се ки мавзӯи се мо if, else, elif ва match case буд, яъне операторҳои шартӣ. Мо вобаста ба онҳо масъалаҳо хоҳем ҳал кард аз китоби Абрамян. Нагуфта намонад китоб аллакай дар телеграм-канали мо ҳаст. Телеграм-канали мо номаш Умар IT мебошад. Метавонед дароед ва аз он ҷо китобро боркаш кунед ва ё аз интернет худатон гиред. Хоб, масъалаи якум дар блоки if мебинем ба мо чӣ мегӯяд. Адади бутун дода шудааст. Агар он адад мусбат бошад, онро як воҳид зиёд, вагарна қимати онро тағйир надиҳед, адади ҳосилшударо аз чоп бароред. Хоб, мо бошад чуне ки медонем адад бутун ҳаст, барои ин мо мегӯем int ва аз истифодабаранда ҳамон ададро мегирем. Мегӯем ададро хоб гирифтем ва баъдан мо шарт мегузорем, яъне if мегӯем агар ки адади мо мусбат бошад, яъне ки аз 0 калон бошад. Дар ин ҷо мегӯем ки агар ки a калони 0 бошад, онро як воҳид зиёд кунед, яъне ки чӣ хел гӯям ҷамъи як шавад. Ҳамин хел. Хоб, дар ин ҷо мо мегӯем print ва a-ро ҷамъи як мекунем. Ҳамин хел. Ва дигарашро мегирем ки гуфта истодааст вагарна қимати онро тағйир надиҳед. Дар ин ҷо менависем else ин вагарна мебошад ва дар ин ҷо print мегӯем ва худи тағйирёбанда. Хоб, барномаро запуск мекунем. қиматро менависем, мисол мегирем 5 ва як воҳид зиёд шуд. Хоб, инро тоза мекунем. Ба масъалаи дигар мегузарем. Адади бутун дода шудааст. Агар он адад мусбат бошад, онро як воҳид зиёд, вагарна қимати онро 2 воҳид кам кунед. Адади ҳосилшударо аз чоп бароред. Яъне ки ҳамон кор мешавад, аммо агар ки он мусбат набошад, яъне манфӣ бошад, қимати онро 2 воҳид кам кунед. Вагарна гуфта истодааст дар ин ҷо. Яъне ки дар ин ҷо мо қимати онро минуси 2 мекунем. Тамом. Яъне ки агар ки адад калон бошад, ҷамъи як шавад, вагарна тарҳи 2 шавад. Хоб, барномаро запуск мекунем. Дар ин ҷо агар ки мо минуси 3 нависем, дар ин ҷо минуси 5 меояд, чуне ки мо дар ин ҷо ду тои дигар боз таҳр кардем. Хоб, масъалаи дуюм аллакай ҳал шуд. Ба масъалаи сеюм мегузарем. Адади бутун дода шудааст. Агар он адад мусбат бошад, онро як воҳид зиёд, агар манфӣ бошад, қимати он 2 воҳид кам. Агар адади сифр бошад, онро бо 10 иваз кунед. Адади ҳосилшударо аз чоп бароред. Яъне ки дар ин ҷо мо боз чуне ки дидед аллакай нависонда шудааст ки агар ба сифр баробар бошад, яъне ки агар адади сифрӣ бошад, яъне ки ба сифр баробар бошад, онро бо рақами 10 иваз кардан дар кор. Хоб, дар ин ҷо мо месанҷем, яъне ки аввал қисми мусбаташро месанҷем ва баъдан қисми манфиашро ва баъдан ба 10 иваз мекунем, яъне ки дар охир. Дар ин ҷо як elif менависем, яъне ки як функсия дига ба мисли if, чуне ки медонем if якто нависонда мешавад ва elif чандто шуда метавонад. Ки агар ки a хурди 0 бошад, мо print мегӯем ва a минус 2 шавад, вагарна қимати a ба 10 баробар шавад, яъне ки мо дар ин ҷо a мегӯем ва қимати онро 10 медиҳем. хоб, қимати онро ки 10 додем. Хоб, биёед ози барномаро запуск мекунем ва мебинем. хоб, биёед дар ин ҷо агар ки мо мана 0 тием, яъне ки ба 10 баробар шид, чунки адади мо сифрӣ мебошад, онро ба 10 иваз кардем. Инро тоза мекунем ва мегзарем ба масъалаи чорум. се адади бутун дода шудаанд. Миқдори ададҳои мусбат дар байни онҳо ёфта шавад, яъне ки се адад ба мо дода шудаанд. Мисол мегирем адади a b c. Дар ин ҷо аллакай адади a ҳаст. Дар ин ҷо мегирем b ва c. b инаш c. Хоб,
дар ин ҷо месанҷем агар ки адад миқдори ададҳои мусбат дар онҳо ёфта шавад. Агар ки адад калони 0 бошад, мо як тағйиробандаи дигар месозем ки онро мисол мемонем мусбат номашро ва инро дар аввал ба 0 баробар мекунем, чунки мо намедонем ки чанд қадар ҳаст. ва биёед ки ҳозир мо як условие, яъне ки як шарт месозем ки агар ки ай мо калони 0 бошад, мо мусбатро ҷамъ ва баробари 1 мекунем. хоб дофари як ифи дигар боз месозем, яъне ки элиф намесозем. Агар мо дар инҷо элиф созем, ин блок код иҷро намешавад ва боз дигарҳояш ҳам иҷро мешавад. Мисол агар ки мо дар инҷо б ё ки а б цро агар ки диҳем, мусбат яъне ки як бор иҷро мешавад. Барои ин мо боз як ифи дигар месозем ва як ифи дигар мегӯем ки агар ки б калони 0 бошад, ана мусбат ҷамъи 1 шавад, яъне ки мо тағйиромандаро ҳисоб карда истодем. ва дар сеюмаш ҳам низ ҳамин хел мегӯем, агар ки калони 0 бошад, мусбат ҷамъ ё баробари 1 шавад. хоб дар ахир бошад, мо принт мегӯем ва дар ин ҷо ҷавобро мебарорем. биёед ҳозир барномаро месанҷем. барномаро запуск мекунем. хоб дар ин ҷо биёед ба 5 ба адади а 5 медиҳем, ба инаш 6 ва ба инаш -3 медиҳем. ва дар ин ҷо ба мо 2 баробар, яъне ки дар мобайни 3 тағйиробанда мо 2 то тағйиробандаи мусбат, яъне ададҳои мусбат доштем ва ба мо ҷавоби 2ро баробар, яъне ки сеюмаш мусбат набуд, балки манфӣ буд. Ино тоза мекунем, мегузарем ба масъалаи панҷум. се ададҳои бутун дода шуданд, миқдори ададҳои мусбат ва манфӣ дар байни онҳо ёфта шавад, яъне ки ҳам мусбат ва ҳам манфӣ. ҳаминро як бори дигар копия мекунем, дар поён мемонем ва дар ин ҷо фақат ки амалҳои онҳоро тағйир дода ва боз як тои дигар барои ҳамин хел манфӣ мегӯем ва ҳаминро месозем. инро ба манфӣ ҳаллиш мекунем, инашро ҳам ба манфӣ, инашро ҳам ба манфӣ. ва дар ин ҷо биёед хубтар яъне нависем, ки ба мо маълум бошад кадомаш мусбат, кадомаш манфӣ ҳаст. хоб дар ин ҷо якта дигар барои манфӣ месозем, манфӣ мегӯем ва манфӣ. хоб биёед ҳозир мо ҳисоб мекунем. дар ин ҷо хато шуд. хоб биёед дар ин ҷо ба а мо 6 медиҳем, ба инаш -3 медиҳем ва ба инаш 4 медиҳем. ва дар ин ҷо ба мо мегӯяд ки ададҳои мусбати шумо 2 то, яъне 6 ва 4 ва манфиятон бошад 1 то, яъне ки ин -3 мебошад. хоб дӯстон, мо аллакай 5 то масъала аз блоки if кор кардем. чуна ки дидед масъалаҳо душвор нестанд, ҳамаашон ҳамин хел аст, фақат ки каме ҳам бошад фикр кардан дар кор аст барои дигарҳояш. хоб чанд қайд тавонистед аз 5 то 20 аст, 5 то 30ро метавонед ки кор кунед. инам ба шумо вазифаи хонагӣ мешавад. агар ки савол дошта бошед, дар шарҳи видео нависед. мо бошад ҳозир мегузарем ба блоки дигаре ки ном дорад кейс. ва масъалаи якумро мехонем. адади бутунӣ аз 1 то 7 дода шудааст. сатри мувофиқ бо номи рӯз ки ба адади додашуда мувофиқ аст, аз чоп бароварда шавад. ин якумин душанбе, дуюм сешанбе ва ғайра. яъне ки адади мо аввалаш бутун аст. мегӯем int. хоб баъдан мо барои ин менависем match, яъне ки match ва дар даруни он тағйиробандаи худро медиҳем. баъд он ду нуқта гузошта менависем кейс, яъне ки кейси якуми мо ин 1 ҳаст, яъне ки ба 1 баробар аст, ба 1 баробар аст. ва принт мегӯем ҳамон рӯзро, яъне ки ҳамон рӯз рӯзи чи аст. мисол мегӯем душанбе. якум душанбе будааст. кейси дуюм ин
سه شنبه هست. در اینجا همون خیلی می نویسیم، سه شنبه می نویسیم. کیسی سیوم رو هم نیست با همین طرز نش باشد. چهار شنبه خب شنبه و یک شنبه. یعنی که ما با همین طرز همه کیس ها رو نویسانیم. یعنی که ما در اینجا مچ گفتیم. مچ این گفتنیگه به مثلی که مثال میگیم همین تغییر یابنده رو در درون همین دادیم. اگر که تغییر یابنده ما قیمت آن به یک برابر باشد همین بلاک کد اجرا میشد، اگر به دو باشد دیگری بلاک کد همین خیر رفتن میگیرد. و چی میشود که اگر که همون استفاده برنده ما اگر که در اینجا 8 وارد کنه، یعنی که ما 7 روز داریم، برای ما یک دیگه می نویسیم کیس می نویسیم و علامت تیره اینا چخیل میگن با زمان توش که اینا روسیش قطع میشود نجدیم پچور که ونیم همین رو مونده دو نقطه میمونیم و می نویسیم پرینت چونین رقم چونین روز. خوب ترش بیاد نویسیم چونین روز وجود ندارد. خب بیاید برنامه رو ضبط میکنیم و نتیجه رو میبینیم. در اینجا میدهیم 6 و میبینیم که روز شنبه. یک بار دیگر ضبط میکنیم. در اینجا بیاید میدهیم 8 و چنین که میبینید در اینجا با اون جواب داد که چنین روز وجود ندارد. خب در اینجا وجود خطا شده است حضور زیاد. خب این علاقه شد. میگذاریم بعد دوی مسئله. خب دوی مسئله ما چی میگوید؟ عدد بوتون که داده شده است سطح توصیفی باها که به عدد که موافق است از 4 برآورده شود. یک این بعد دو این غیر قناعت بخش، سه این قناعت بخش، 4 خوب و 5 اعلا. قیمتی که در بین 1 و 5 میخوابد. خب بیاید تا این رو نست میگیریم، این رو با که عوض کرده. خب در اینجا می نویسیم یعنی که یک این بهای بعد، دویش این باشد غیر قناعت بخش، یعنی که غیر قناعت بخش میگوییم. سه باشد قناعت بخش، قناعت بخش اینش باشد خوب و 5 باشد میشود یعنی که الله، یعنی که بیا خوب ترش بهترین نویسیم. و چون در اینجا اهمیت دارد که در اینجا گفته است در بین 1 و 5 میخوابد، یعنی که اگر 6 یا که دیگر رقم ها نویسد باید برنامه کار نکند. باز یک بار دیگر همون رو اپراتوری په دفالت میگن بسیاری وقت با زبان روسی همون رو می نویسیم و در اینجا میگوییم که چونین بها وجود ندارد. چونین بها وجود ندارد. برنامه رو ضبط میکنیم. در اینجا باید میدیم بهای 5 و در اینجا بهترین به اون برابر. اینجا هم باز هم عوض نکردم حرفی که یک بار دیگر ضبط میکنیم و بیاید در اینجا میدیم مثال 9 و چنین بها وجود ندارد. یعنی که برنامه ما
хуб кор карда истодааст. Масъалаи се ба мо чӣ мегӯяд? Рақами тартиби моҳ, адади бутун аз 1 то 12 дода шудааст. Ин 1 январ, 2 феврал ва ғайра дода шудааст. номи фасли сол мувофиқ аз чо бароварда шавад? Мисол, кадом моҳ дар фасли зимистон аст, кадомаш дар фасли баҳор, тобистон ва тирамоҳ. Яъне ки дар ҳар як фасл 3 моҳӣ ҳаст. Мо 4 фасл дорем: зимистон, тобистон, тирамоҳ ва баҳор ҳаст. Мо бояд муайян кунем ки кадом моҳ дар кадом фасл ҳаст. Барои ин мо менависем матч. хоб ҳамон тағйирёбандаи карро медиҳем ва чуноне ки мо медонем ҳар як фасл 3 моҳӣ аст, мо кейс намесозем 3 то, балки мо ино кӯтоҳ карда мегӯем ки моҳи 1 ва ҳамин хел хати рост мемонем. Ин ҳам ё, яъне калимаи ёро дорад. Шахсоне ки бо C++ кор кардаанд медонанд. ва 1 хуб ташбиҳ аз калон сар кунем, ё ки аз ҳаминам мешавад 2 ё 12. Яъне ки аз ҳар дуи инҳо, яке аз инҳо агар ки ба мана тағйирёбандаи мо дода шавад, яъне ки истифодабаранда вақте ки 1, 2 ё ки 12-ро нависад, мо ба вай мегӯем ки ин фасли зимистон ҳаст. бале ҳамин хел мегӯем. биёед инро хубтараш копия мекунем ва барои дигарҳо ҳам низ мегузорем ва баъдан онҳоро иваз мекунем. дуюмаш ин фасли баҳор, ин моҳи 3, 4 ва 5 мебошад. ин фасли баҳор мебошад. ва дигарияш ин моҳи 6, 7 ва 8 ки ин фасли тобистон ҳаст. хоб моҳи 9, 10 ва 11 бошад, фасли тирамоҳ мебошад. хоб боз ҳам бошад, дар ин ҷо мо аҳамият медиҳем ки дар ин ҷо нависонда шудааст рақами мо аз 1 то 12 мебошад. яъне ки 13 ё ки адади манфӣ ворид кунад, мо бояд гӯем ки хаттогӣ ҳаст. яъне ки дар ин ҷо мо менависем ки хаттогӣ дар рақам. хоб биёед барномаро запуск мекунем ва мебинем. дар ин ҷо биёед ба рақами 11-ро медиҳем. 11 мегӯем ва ин фасли тирамоҳ аст. агар ки мо дар ин ҷо рақами 13 диҳем, чӣ ҳодиса рух медиҳад ҳозир мебинем. дар ин ҷо рақами 13 медиҳем ва ба мо мегӯяд ки хаттогӣ дар рақам, яъне ки чунин моҳ нест. хоб дӯстон, мо аз ин блок 3 тояшро кор кардем ва дар ин ҷо бисёр ҳаст. чуне ки мебинед бисёр масъалаҳо ҳаст. метавонед ҳамаи онҳоро кор кунед. ба фикри ман ҳоҷат нест дигарҳояшро кор кардан. аллакай шумо фаҳмидед ки кор бо оператори кейс чӣ хел аст. матч кейс яъне ба шумо вазифаи хонагӣ мешавад аз 3 то ба 20 ё ки 30 кор кардани ҳамин масъалаҳо. то дарсҳои дигар, то наворҳои дигар, зиндаву сарбаланд бошед. боз наворҳои нав аз пеш аст. барои дастгирӣ мо метавонед тӯкмаи мақбул гузоред ва дар комментария фикри худро нависед.